Аскарали Ҳасанов, ассистенти санитарии шӯъбаи коммуналии Маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологӣ дар ноҳияи Айнӣ талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқиро дағалона вайрон кардааст. Ин ҳолатро прокуратураи ноҳияи Айнӣ ҳангоми тафтишот муайян намуда нисбати ӯ тибқи моддаи 87 Кодекси маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи маъмурӣ оғоз намуда барои баррасӣ ба суд ирсол карданд. Аскарали Ҳасанов ки аз соли 2014 то инҷониб дар Маркази назоратии давлатии санитарии ноҳияи Айнӣ ба ҳайси ёрдамчии духтури санитарӣ шуда кор ва фаъолият бурда истодасту аз тарафи директори Маркази назоратии давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи Айнӣ чӣ хел ки шаҳрванд муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ба дохил мешавад ариза кардаасту ба ин шахс вобаста кардааст директори марказ. Аммо ин Аскарали хунукназарона ба ин ариза ҷавоб нагардонааст дар вақти муайян намудаи қонун. Ба ин ҳолат прокуратураи ноҳияи Айнӣ ин шахсро ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида нисбаташ 960 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шудааст. Сокинони деҳаи Айнии ҷамоати деҳоти Айнӣ 22 ноябри соли 2021 дар бораи бунёди ҳоҷатхона назди хонаҳои истиқоматӣ ва чанде аз мушкилоти дигар ба ин марказ тариқи ариза муроҷиат намуданд. Аскарали Ҳасанов ба ҳайси ёрдамчии табибии санитарӣ дар марказ муроҷиати сокинонро баррасӣ накардааст ва посух надодааст. Аз ин рӯ нисбати дағалона вайрон намудани талаботи қонунгузорӣ нисбаташ ҷарима татбиқ карда шуд. Не тӯли охир як дар шаҳру ноҳияи марказ ин хел ҳуқуқвайронкунӣ ба инобат гирифта нашудааст. Мо бо ҳамроҳи директори марказ ба шаҳру ноҳияҳо рафта оиди ин масъалаҳо оиди Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ки соли 2016 тасдиқ шудааст нисбати ин корҳои фаҳмондиҳӣ гурзонда ба ҳар як шаҳру ноҳия рафта омада истодем. дар соли 2022 ҳолати ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудани кормандони Маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологӣ дар вилояти Суғ бори аввал ба қайд гирифта шудааст. Ҳоло корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ баҳри пешгирии қонунвайронкунӣ ва баландбардоштани дониши тиббии кормандон чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда шудааст, то аз корҳои номатлуб пешгирӣ карда шавад. Гузориши Мафтуншкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.